салом алейкум дӯстони азиз, шахсоне ки ин наворо тамошо карда истоданд, мехоҳам барои шумо хотиррасон намоям ки имрӯз мо дар мавзӯи сирри шахсони муваффақ гап мезанем ва боварӣ дорам ки барои шумо писанд мебиёяд. Барои ҳамин ба канал подписатсия мекунем, колоколчикро зер менамоем ва наворро ба дӯстонамон равон мекунем. Агар шумо то ҳол дар ин канал подписатсия накарда бошед, ман барои шумо тавсия медиҳам ки дар канал обуна шавед. Инак шурӯъ менамоем. бисёре аз мо шумо агар аҳамият дода бошед дӯстони азиз, дар кадом соҳае ки набошад фаъолият мекунем, баъзе аз одамоне ҳастанд ки онҳо муваффақанд, онҳо дар ин соҳа пешравӣ карда истодаанд, аммо баъзе аз одамоне ҳастанд ки дар ин соҳа, дар ҳамин ҷодаи интихоб кардаашон онҳо пешравӣ намекунанд. барои чӣ? Сабаб дар чӣ аст? ман худам шахсан дар ширкати Faberlic фаъолият менамоям. Агар ширкат барои шумо шинос бошад, шуморо низ даъват менамоям ки дар ин ширкат ҳамкорӣ намоед бо мо дӯстони азиз, пушаймон намешавед. баъдан оиди ин ширкат барои шумо каме ҳам бо дар наворҳои баъдӣ маълумот медиҳем. ва чӣ хостани ҳастам, чӣ гуфтани ҳастам? мехоҳам гӯям ки баъзе аз ҳамин ҳамкорони мо, шахсоне ки дар ҳамин ширкат бо мо фаъолият менамоянд, баъзе аз онҳо низ ҳамин саволро медиҳанд ки барои чӣ баъзе аз одамон муваффақ мешаванд дар ҳамин ширкат, баъзеашон не. сабаб дар чӣ аст? умуман дар тамоми соҳаи зиндагӣ набошад. ман мехоҳам ки ба ин саволи шумо дӯстони азиз чунин ҷавоб гардонам. бубинед, як рӯз ба назди Сократ, яке аз философҳои бузурге ки дар асрҳои пеш зиндагӣ мекард, як ҷавоне мебиёяд ва мегӯяд ки устози бузург, ба саволи ман ҷавоб диҳед. оё ҳамин сирри муваффақ шудан, сирри муваффақият дар чӣ аст? чӣ чиз метавонад ки одамро дар зиндагӣ муваффақ кунад ва чӣ чиз метавонад ки одамро дар зиндагӣ пеши роҳи муваффақияташро гирад? баъдан Сократ табассум мекунад ва ба ин ҷавон мегӯяд ки фардо биё ва ба саволат ҷавоб гир. баъдан ин ҷавон хоб шудааст мегӯяду ва фардо боз ба назди Сократ мебиёяд. баъдан Сократ меравад. вақте ки фардо мешавад, ҷавон ба назди устози бузург мебиёянд ва савол медиҳад ки устоз, саволи ман чӣ шуд? Сократ мегӯяд ки рафтем ва ин ҷавонро ба назди як баҳри бузург мебарад. ва ҳангоме ки онҳо дар баҳр наздик мешаванд ва дар назди баҳр мерасанд, Сократ ин ҷавонро мегӯяд ки саратро гирифта дар даруни об андоз ва сарашро ҳамин хел мегираду дар даруни об меандозад. ҳамин хел қариб 1 дақиқа меистад ва ҷавон бениҳоят бетоқат мешавад ва мехоҳад ки аз даруни об барояд. баъдан Сократ ҷавонро аз даруни об мебарорад ва мегӯяд ки чӣ шуд? чӣ хел ҳиссиёт дорӣ? баъдан ҷавон мегӯяд ки ҳиссиётам бениҳоят бад аст. баъд Сократ мегӯяд ки барои ту чӣ намерасӣ дар дохили об? ҷавон мегӯяд ки барои ман дар дохили об ҳаво намерасӣ. ман мехостам ки нафас кашам, аммо набуд ҳаво. баъдан Сократ табассум карда мегӯяд, ана ба саволат ҷавоб гирифтӣ. баъдан ин ҷавон мегӯяд чӣ хел? мегӯяд ки агар ту хоҳӣ ки дар зиндагӣ дар кадом соҳае ки набошад муваффақ шавӣ, ту бояд ки муваффақ шуданатонро бояд ба мисли ҳаво бихоҳӣ. агар ба мисли ҳаво, ба мисли нафас кашидан ту муваффақ шуданро нахоҳӣ, ту ҳеҷ гоҳ дар зиндагӣ муваффақ шуда наметавонӣ. ана ҳамин буд сирри шахсони муваффақ дӯстони азиз. ба ҳамаи шумо бурдборӣ, баракати кор, муваффақият. агар ту ҳамин наворро тамошо карда истода бошӣ, ту бидон ки дар зиндагӣ аллакай роҳи ҷустуҷӯ ва роҳи муваффақ шуданро кофта истодаӣ ва ман боварӣ дорам ки як рӯз не як рӯз ту муваффақ мешавӣ. ба ҳамаатон рӯзи бобароро хоҳон ҳастам. саломат бошед.